Баҳор омад, зи умрам боз як соли дигар бигзашт. Тамоми зиндагӣ оҳиста аз пеши назар бигзашт. Ба мисли гӯшту нохун ман ҳамеша бо ватан будам, агарчи нисфи умри беҳтаринам дар сафар бигзашт. Ватан дар ҳар куҷо омад ба сар форам ҳавои ту, ман аз он сӯи уқёнус бишнидам садои ту. Агарчи дар миён тӯфону мавҷи баҳрҳо буданд, вале омад ба гӯши ман садои рӯдҳои ту. Ба вақти бозгаштан чун расидам бар ҳудудат, ман зи сар то по шудам мафтуну шайдои намудат. Ман нишастам дар замини ту, паридам дар ҳавои ту, ба овози дурудат ман, ба оҳанги сурудат ман. Агарчи борҳо афтодам аз ёру диёрам дур, ба сайёҳӣ маро карданд гарчи дӯстон машҳур, валекин ман дар ҳама ҷо, дар ҳама кунҷу канори даҳр ҳамеша бо ватан будам, ҳамеша бо ватан масрур. Ҳамдиёрони азиз, рӯзи истиқлолияти ватанамон ба ҳар яки шумо муборак бошад.